салому дуруд он нафароне ки бо канали мо ҳастед ва он нафароне ки нав пайваст шудаед, хушомадед. рӯзатон бо хайру шодӣ бошад. блоги навбатии мо барои шумо оғоз мешавад. дӯстони азиз, шумо фақат савол метиҳед ки шишаҳое ки масалан холӣ мемонанд, ҳамонро чӣ хел мефурӯшанд. Мо як бор нишон дода будем, масалан шишаи кола, шишаи минералка чӣ хел фурӯхта мешавад. пеш аз он ки онро нишон диҳем, мо магазинро омадем, нархи помидорро пурсиде 2 евро 79 сент. тавре ки дида истодаед, яъне 2 евро қариб ба тоҷикӣ мешава 1 евро 12 сомон, қариб 30 сомон мешавад. қимата нигоҳ кунед. нархҳоро мо чанд бор ба шумо нишон дода будем. лимонро нишонтон метиҳем. лимон 85 сент, 95 сент, қариб 1 евро ин мешава қариб 12-13 сомони тоҷикӣ. дӯстони азиз, агар ки шумо дар олмон омадагӣ боша ё зиндагӣ кунед, шишаҳои кола, шишаи минералка, шишаҳои ки масалан махсус рамзӣ ман нишон додагӣ будам шуморо, онҷа худаш маълум аст, сурат дора. ҳамонро метавонед ки бозгашт оварда супоре ва болош 25 сент гире. яъне шишара вақте 50 сент мегире, 25 сентон бармегарда. дӯстои азиз, ҳозир мо ҳамин чиза шуморо нишон метиҳем. яъне ки он нафаре ки дар олмон зиндагиро сар карде, ҳаргиз шишаҳои колаву оби нӯшокитона напартоед. ина инҷа ҷои шишафурӯшия. нигоҳ кунед, шишаҳотон анам нигоҳ кунед ва камтар инҷа чота кор накардеста ё ки нодуруст мондамаш и хел мондан дар кор анайхе тамошо кунед. анамихе шишаҳотона мемонед ва он шишаҳое ки масалан холӣ шудагӣ метавонаги бо 25 сент тавре дида истодаед. 25 сенти ки 50 сент харидагӣ боша, 25 сент бармегардад. тавре дидед шиша ҷои шишафурӯшия инҷа анаҳа 1 евро 75 сент шуд шишаҳои мо. акнун дӯстони азиз, мо барои шумо як хӯрок мепазем. даҳаи дуюми моҳи шарифи рамазонро бароятон муборакбод мекунем. ин хӯроки парҳезӣ мебошад бо капусти брюсселӣ. ҳозир ба шумо нишон медиҳем. шукри зинда будан, тавре ки шоири ҷавон бахтовари усмон мегӯяд. ҳамдил ва ҳамхун ҷанг буд, осмони меҳан танг буд, сарҳо ки бас аз санг буд, шукронаи рӯзат худо. озодӣ чун маҳдуд буд, кам чеҳраи мазбут буд, миллат ки дудандуд буд, шукронаи рӯзат худо. ову фиғони модарон, каркарда гӯши каҳкашон, аз баҳри ҷон, аз баҳри нон, шукронаи рӯзат худо. ба гулфишонии чаман, ба ҳусни раънои ватан, ба қосиди ҳамрӯҳу ҳамтан, шукронаи рӯзат худо. вайронаҳо обод шуд, мардум тараб обод шуд, дарди саре ҳамшод шуд, шукронаи рӯзат худо. пойтахт баъз бӯстон гашт, аз нав гули хандон гашт, меҳраш ба мо имон гашт, шукронаи рӯзат худо. ҳар як рӯзе ки аз умри мо мегузарад, ин бозгашт аст. тавре онро истифода баред ки ҳаргиз пушаймон нашавед, яъне ки бо тоату ибодат ва некӣ ба касе бадӣ накунед. вақте ки одамизод аз ин ҷо рихлат мебандад, дар ҳаққаш сухани хубе гӯянд ки худо раҳмат кунад. акнун имрӯз барои шумо хӯроки парҳезӣ мепазем, мисли дина бо кундаи синаи мурғ, вале фарқияташ дар чӣ аст? дар он аст ки имрӯз мо шалғам, ин шалғамро дидед, аҷоиб шалғами зарди мо дигахе, ин дигахе пиёз ва паприка, яъне болгарский перец истифода мебарем. ҳозир ҳамаашро шуста майда мекунем ва боз ба ин илова мекунем брюссельская капуста. мо ин капустаро дидед, дӯстони азиз, ин як мамуд капуста. вақте якумро дар германия дидам, ҳайрон шудам. нигоҳ кунед, брюссельский капуста мегӯянд ина. инро мо ҳозир аввал мезӯшонем ва 5 дақиқа кадушонда намешавад. баъд аз паси хӯрок мешавем. қадбонҳои азиз,
мо кундаи синаи мурғро майда кардем. ин паприка мебошад, болгарский переци зард, ин шалғам, ин пиёз ҳамаш бо миқдори камтаре меканона. акнун брюссельская капустаро тавре диде ҷӯшондем. ҳозир тоза карда яъне ягон пӯстҳояшро мебинем ва онро майда мекунем. дидед, ин бисёр фоиданок аст. брюссельская капуста барои саломатӣ. кадбонҳои зебои мо брюссельская капустаро дидед тавре ки майда кардем. мо аз ин даже метавонем ки салатои бамаза кунем. инашро дар баъдина барномаҳои худ нишон медиҳем. ҳозир аввал бе руған, ягон чакра руған намеандозе. кундаи синаи мурғро чун пештара бирён эвай мекунем, мезирбонем бе равған дар дег. деги мо ягон чӣ надорад, дидена? ҳаме хел медозе равғандан. нигоҳ кунем. я 5 дақиқа мезирбонем. ну капустаро меандозем дӯстони азиз, брюссельский капустаро ва боз мезирбонем. боз 5 дақиқа аз ёд набароред, равған намеандозем. азиз, акнун мо паприка, пиёз, шалғамро ҳамихел яклуқ меандозем, яъне алоҳида не, ва каме мезирбонем. баъд аз 5 дақиқа як ним пиёлача об мерезем, бисёр не. ҳозир 5 дақиқа зирбак бе равған. акнун дӯстон мо меандозем базилик, яъне райҳони қоқ, ана албен сайз, намак ва чорни перец, яъне ки мурчи сиёҳ. ҳозир мо инора меандозем. метавонед ки кабудӣ ҳам андозед, дӯстои азиз. намаку мурчу дигар кардан мо даҳонашро маҳкам мекунем ва аловро паст карда мегузорем 30 дақиқа. дӯстони азиз, хӯроки парҳезӣ мо пухт. нигоҳ кунед, бо брюссельская капуста, шалғам. ҳозир мебардорем. дӯстони азиз, хӯроки мо тайёр шуд. хеле хушмазза аст. баҳ буш омадеста. агар тайёр кунед пушаймон намешавед. ин як хӯроки парҳезӣ аст барои касалиҳои меъда, касалиҳои қанд. бисёр ҳам муфид аст. онҳое ки хароб шуда мехоҳанд, ин ҳам муфид аст. уман дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо бо шумо хайри хуш мекунам. илоҳо дастархонатон пур аз нозу неъмат бошад. асло ғамро набинед. дизлайк мондагиҳо ҳам асло ғама набинед дар дунё, чунки шумо ҳастем, мо ҳастем. ай рӯи шумо мо пеш меравем. худованд ҳамаи мову шуморо дар ин замини ғариб нигаҳбон бошад.